Ассалому алайкум дӯстон. ҳозир мо оиди чархзании сар суҳбат мекунем. Ин иллатест ки дар тасаввури ҳамин мариз сар чарх мезанад ва тамоми ашёи атроф гарданда мешаванд. Шахсе ба ин иллат гирифтор наметавонад худро устувор дорад, балки зуд менишинад. Агар нишинад, мумкин аст биафтад. Сабаби ин ҷамъ шудани балғам дар мағзи сар ва баста гардидани роҳҳои ғизо ки майна бо воситаи ин маҷроҳо аз ғизо таъмин мешавад. Пас чӣ бояд кард? хӯрдани почаи бара ё бузғола баъди пухтан бо исфанох ки исфанох ҳам меган, ҳамин бо ҳамин чарх задани сар ва сиёҳ шудани чашмро нест мекунад. дуюм тавсия: чанд рӯз паёпай хӯрдани кашнизам меган, гашнич мана зеленам меган, ҳамун кабутие ки ҳаст гашнич. анами чанд рӯз хӯрдани ҳамин паёпай ҳамин чарх задани сарро дафт мекунад. хуб, сеюм тавсие ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, ин яъне нӯшидани қанчои бо лимӯ. инам метавонад ки ҳамун чархзании сарро нест кунад. баъд ришқаи зардак, манами ришқаи зардак юнушқаам мегем, баъд беда, ана ҳамонро дар об ҷӯшонида, он обро агар ба сар резем, ҳамин чарх задани сарро ба пуррагӣ дафт мекунад. баъд тавсияи охире ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, мана мумиёро ҳаминам ҳама ҷо пайдо кардан мумкин аст. Мумиёро мегирем бо оби манами сир, чӣ мегӯям, чиснок. ҳамин оби ҳамин қатъи ҳамин мумиёро дар оби ҳамин сир мо ҳал мекунем. яъне мумиёро дар оби ҳамин сир ҳал мекунем. баъди ҳал кардан чанд қатра аз ҳамина дар бинӣ чакондан лозим. ин чарх задани сарра ба пуррагӣ шифо мебахшад. мана боқӣ дӯстон дар амони худованд бошед.